салом алейкум бародаро, салом ва ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд бародарои ғариб мо хоҳиш карданд ки яка аз стратегиё ба навор бигина. Марҳамат бародаро, фақат аз стратегиёи беҳтарине ки бо хоси дили шумост. Бародаро, ба шумо чӣ навъи мошине маъқул аст? Дар таги ин видео дар комментария банависен. Дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навру пешкаши шумо мегардонем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки имо раон карда метавонед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яка мошини фурӯши мо Plus раҷи мебошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиб мошин футаст. Мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. Мошин беҳтарин мошина, на панава ягон ҷошзадагӣ, харошидагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 60 000 сомонӣ. Ба рубли озира гардонем 402 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 939 88 77 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Дая мошини фурӯши мо Plus раҷи мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиб мошин футаст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Задагӣ пусидагӣ надорад. Мотори 1.6 простоя, расход надорад. ҳуҷҷатош 1 сола. срочно фурӯшӣ қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 36 500 сомонӣ. Ба рубли озира гардонем 245 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 902 33 55 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сея мошини фурӯши мо Plus раҷи мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиб мошин футаст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 электропакет, мултирул, кондитсионер, люк, лифт, документош бучидагӣ қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 45 000 сомонӣ. Ба рубли озира гардонем 302 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 30 11 23 23. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Plus раҷи мебошад ки соли бароришаш 2000, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиб мошин футаст. Plus раҷи дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотори 1.6 простоя, мошин вагона, коробкаш вагон, свет кристал, балоно 90%, ходовой 90%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 49 500 сомонӣ. Ба рубли озира гардонем 332 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 05 81 05. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Plus раҷи мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиб мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионер кор мекунад, газ кор мекунад. срочно харидори конкретӣ бошӣ занг бизан. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 302 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 35 36 36. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Plus раҷи мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиб мошин футаст. ҳолати хубай мотор вагонай, балоно нав, аккумулятор нав, ҳамаи чизош 2003 кардагӣ. срочно мефурӯшум. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 43 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 288 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 36 30 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
ҳафта мошини фурӯши мо пеласт раҷӣ мебошад ки соли барори 6001 авиои мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педаашаш механика дар имҷосои мошин футаст. салом алейкум бародаро мошин тоза мотор инжекторай задагӣ надорад беҳуда бародаро илтимос занг назанед сум дар кушида мефурӯшум. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 60,000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 402,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 06 05 05 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳашта мошини фурӯши мо пеласт раҷӣ мебошад ки соли барори 2006 авиои мотори 1.4 сӯзишвориш бензин коробка педаашаш механика дар имҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ягон айб надорад. мошин вагона яксола ҳуҷҷат дорад. 5 баллони нав срочно мефурӯшум. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 49000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 328000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 45 00 61 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳа мошини фурӯши мо пеласт раҷӣ мебошад ки соли барори 6003 авиои мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педаашаш механика дар имҷосои мошин футаст. срочно мошини фурӯшӣ мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. задагӣ пусидагӣ то ҳатто харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 67000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 449000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 926 35 46 саховат маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯши мо пеласт раҷӣ мебошад ки соли барори 6003 авиои мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педаашаш механика дар имҷосои мошин футаст. мошин 100% ягон дард надорад. ягон ҷӯшдадагӣ пусидагӣ надорад. далобои усто бар проверкаш кина арзон намешавад. нархи охир шай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 49500 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 332000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 23 04 29 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мо пеласт раҷӣ мебошад ки соли барори 6999 авиои мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педаашаш механика дар имҷосои мошин футаст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. задагӣ пусидагӣ харошидагӣ варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 37000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 248000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 05 14 02 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мо пеласт раҷӣ мебошад ки соли барори 6008 авиои мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка педаашаш механика дар имҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ягон кор надорад. мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. мотори 1.6 экотекай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 59500 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 399000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 33 07 77 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мо пеласт раҷӣ мебошад ки соли барори 6000 авиои мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педаашаш механика дар имҷосои мошин футаст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. таксӣ коркардагӣ нестае. мошин тоза кондитсионер дорад. алиш ба мерседес ҳечка мешавад. вариантҳоро пешниҳод кунед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 45000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 302000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 44 62 44 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мо пеласт раҷӣ мебошад ки соли барори 6000 авиои мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педаашаш механика дар имҷосои мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ягон кор надорад. мотораш 1.6 простояй. задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 43000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 288000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 56 10 00 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
15 ماشین فروشی موپل استرجی می باشد که سالی برای 2002 ابیو موتور 1.6 سوزش بروش بنزین گاز کاروبکا پیدایش مکانیک در امروز صاحب ماشین است. ماشین در حالت بهترین تکنیکی قرار دارد. سالش 2002 تازه ابیو دویگاتل 1.6 اینژکتور کاروبکا پیدایش مکانیکی ماشین زورای قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 54000 سومانی با روبل زیرا گردانیم 362000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 981 02 56 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید. 16 ماشین فروشی موپل استرجی می باشد که سالی برای 6999 ابیو موتور 1.6 سوزش بروش بنزین گاز کاروبکا پیدایش مکانیک در امروز صاحب ماشین است. اوپل استرجی موتور 1.6 پرستوی کاندیشنر کار میکند. نو گاز دادم دکومنتاش یک ساله در حالتی خیلی خوب قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 40000 سومانی با روبل زیرا گردانیم 268000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 933 21 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.